ҷоми ҷаҳонӣ 2026 шояд бозам девонатар шавад, яъне мумкин аст ин охирин боре бошад ки Роналдо ва Месси дар ин мусобиқа бозӣ мекунанд. Аммо мувофиқи гузоришҳо Жозе Маурино метавонад сармураббии навбатии тими миллии Португалия шавад ва агар овозҳо дуруст бошанд, Бразилия низ мехоҳад Карло Анчелотиро ба тими худ ҷалб кунад. Пас шояд ҳамаашон дар он ҷо бошанд. Танҳо умед дорем ки ин нафар низ дар он ҷо хоҳад буд. Ӯ боз як осеб бардошт. Ман ҷиддан метарсам ки шояд дигар ҳаргиз ба ҳолати хубаш барнагардад. Умедворем ки дар ҷоми ҷаҳон бозии Испания бар зидди Аргентина шавад, то Ямал бар зидди Месси бозӣ кунад пеш аз он ки ӯ аз футбол равад. Техникӣ гӯем ин дидор бояд аллакай дар финалиссима мешуд, аммо онро ба моҳи марти соли 2026 гузаронидан. Умедворем ки воқеан баргузор мешавад. Реал Мадрид ин ҳафта бо Билбао бозии муҳим дорад, чун дар 5 бозии охир фақат як бор пирӯз шуданд. Агар онҳо боз мағлуб шаванд ва Барса Селтаро мағлуб кунад, тавофут дар ҷадвали болоии лига то 7 имтиёз мерасад. Хулоса, ҳамин буд хабарҳои рӯз. Дидор то видеои оянда.